ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш тж. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин, квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон маҳсул, ягон техника, чӣ намуд реклама ки бошад, марамаз сурат ва маълумотча дар WhatsApp имо моҳро кунем, дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор ҳастанд хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Бухтар, аз шаҳри Душанбе, аз ноҳияи Восе, аз шаҳри Ваҳдат Аниқасай ва аз территорияи Данғара, аз Рӯдаки ва боз квартираҳои фурӯшӣ навастройка 145 000 сомонӣ аз территорияи шаҳри Бухтар, аз Душанбе. обшим квартираҳои арзонам ҳастанд. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хеле хонаҳо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имза бошад 1000 рубл баробар аст ба 170 сомонию 50 дирам. навора сар мекунем, марамад рафтем. якм хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар шаҳрбури Кӯҳна, ҳамагӣ аз район то хонара 1 километр роҳае. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 3 дар хона кардагии тайёрае, ки обсвеча аста, якта калидор бания дурушта, дарахтони мевадиҳанда дорад, ҳуҷҷатҳои хона 100%. дар наздикии шахти саршавии кӯчада мактаб, мағозаҳо, масҷид ҳамин хел наздик обшим. ҳамагӣ аз хона мегӯяд то района 1 километр ёки аз район то хонара 1 километр. саршавии кӯчада мегӯяд, яъне мактаб ҳастай. хонаҳо ремонт кардагӣ бадрон, ки ҳамаш 100% медорӣ, фақат зиндагӣ мекунӣ. баъзе хонаҳо суратҳошон неста, яъне ки хонаҳо мегӯяд ҳамаш тайёр, инаи парашта бо ошхона бания ҳамаш кардагӣ тайёр ҳастай. метавонед ки дар инҷа бо хонаҳои зимнӣ, хонаҳои аднаскани кне уже тайёре, фақат болоша мепӯшонед. авози иҷада уже банияш дуруза тайёр ҳастай. хоб дастирошонам мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 145 000 сомонӣ бародарон, бо арзонтара мекунанд. боз як камаз дига хеле қум мехед чиам доштай. якум рақамошон аст, рақамои дӯстон аз мегафон аст, ки имо пайваст дорад. ва дуюм рақамошон номери Россия аст, ин нашда WhatsApp пайваст дорад. рақамои Тоҷикистон имо дорад ва рақамои Россия WhatsApp дорад. ҳардушон кор мекунад. метавонед ки аз ҳамин рақамо дига маълумотоша гиред. 145 ташон мега барои одамони харидори конкретна арзон муомила мешавад, марамад занг занед. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар райони Фидавсӣ. ҳамагӣ 7 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 14 хона кардагии тайёр аст, ки бо 2 хонаи дига аднаскадник, инаш бо аделни обшим қариб 6 дар хона. хонаҳо ҳар як кадомшон ремонтҳои замонавӣ кардагӣ ҳастанд. 4 дар хона бания, ҳоҷатхона дуруштай, бо 2 дар дига хона аднаскадни аделни, инаштан бо ошхона бани аделни дорад. ремонтҳош замонавӣ аст, гирдаш маҳкамай, об свет 24 соат ҳаст, ҳуҷҷатош 100%. гирди хонаҳо маҳкам даврӯзаи нав часпондагӣ аст. беруни хонада бо дӯстони азиз кухни, каладовка, аловхона яъне ки дорад. обшим бадрон хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ аст, ки ҳар як кадомшон дутаӣ кардагӣ аст, ки барои як оилаҳои калон хела мувофиқ астанд. ҳар як хонаҳош полни худ ҳамаш ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст. берунош чӣ хел десен фасон кардагӣ ай. хоб дастирошонам мегӯяд обшим мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 95 000 доллар, ки бо ҳамирам арзонтар ва муомилаи хубам дорад. якум рақамошон аст, рақамо вавилон кор мекунад, дуюм рақамошон мегафон кор мекунад ва сеюм рақамошон номери Россия аст, ки нашдам ҳам имо WhatsApp пайваст дорад. барои одамони харидори наличӣ ҳам савдо, ҳам муомила дорад. дӯстони азиз, яъне ки ҳуҷҷатҳои хонам 100%. агар ягон маълумотош агар нофаҳмо бошад, агар камбудӣ бошад, марамад шумо тамос гиред, ҳамаша ба шумо фаҳмонда метиҳанд. аз шумо хоҳиши дӯстонӣ дорем, ки ҳамин лайкҳоро фаромӯш накунед, гузоред ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз доред падисаш кунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар деҳаи Розиён гуфтагӣ аст. соҳибшон бозе тага хона аз ноҳияи Данғара, деҳаи Розиён ҷойи хубда. ҳамагӣ 7 сотиқ замин дорад, ки 14 хона кардагии тайёр аст. бадро ки 2 хонаш ремонтҳои замонавӣ кардагӣ, 2 дар дигар хонаш, яъне ки камтар рангу буруш мондагӣ аст. мақсад шкатур монтаж кардагӣ аст, фақат гипскардон ҳамин хел карочош гирифтагӣ.
инашам часпонда, яъне ки обши маҳсулотҳои ремонтош тайёр аста. Гипскард ҳамёш мондаги аст ки инаша айни ҳол кардесам. боз ду хонаи дигар времикам дорад ки ваяшам ҳамаи хелтусин азиз уже қариб ки тайёр ай. дарахтони мевадиҳанда дорад гирди хона маҳкам ай. ду хонаи дигар времикаш шикатур кардаги аст. ҳай обши гипскардо паталок ёш гирифтаги тайёр аст. инаи хонаош уже ремонтош тайёр ай. об свет ҳамаш ҳаст. дарахтони мевадиҳанда чӣ хеле гуфтум. нархи хона мегӯяд 210 000 сомонӣ аст. бо кадоме ки мегирад муомила дорад. трезаҳо ва ҳамаш пачка часпондагӣ ай. якум рақамошон аст 929 кати сар мешавад, ахираш 55 тоқа WhatsApp пайваст дорад. ва дуюм рақамошон номери дастӣ аст ки инашда имо пайваст дорад. дӯстон азиз ки инаи рақамҳои дигариш ахираш хоб 35 номери дастишон ки инаш пастияни кор мекунад тоқа ида имо дорад. айна рақамҳои дигариш ахираш 55 ин тоқа WhatsApp номераш кор намекунад. ин ҳамин номерода метавонем фақат ахираш 35 да занг занем ёки дар имошон нависем. ҳуҷҷатҳо ҳамаш 100% маърамат дигар маълумотҳои пур ва аниқша тариқи телефон аз соҳибашон гирифта 210 000 сомонӣ савдо дорад. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. чорум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар деҳаи Истиқлол назди мактаб гуфтагӣ аст соҳибаш. ҳамагӣ 6 шотиқ замин маҳсулат дорад ки 5 дар хона кардаги бадро ки хона коробка обсуд аст. заборош маҳкамаи ҳоҷатхона баня боз 300 дона дига сменблок дорад. кухни як ҳамаз дига санг як ҳамаз дига қум дута подвал. хоб се хонаи дига хонаи кӯдакона калон яъне ки отдельно барои кӯдакон кухни баня ҳамаш дар дурушае. дӯстони азиз хона уже сохтмонош қариб ки буштеса яъне ки баъзе корош мондаги аст. хона ҳам фурӯхта мешавад ҳам алиша мешавад. агар шумо ки харидор ки бошед нархаш бо маслиҳат фурӯхта мешавад. агар ки шумо алиш мекунем яъне ки ба квартира аз шаҳри ваҳдат буда алиш мешавад. хоб фармони иҷозати сохтмонӣ ҳама чӣ документ пакумент ҳама чӣ дорад. нархи хона бо маслиҳат кадоме ки мехар алиш ба духонага аз шаҳри ваҳдат. обши хона бениҳоят калон аст ки дар хонаҳош калон аст. калидор баняд ҳамаш дурушда боз якҳамазӣ сан қум шеб обши ҳама чӣ подвал дорад. боз 300 дона дига яъне сменблок. ин ҳамин рақамҳои мегафон аст пастияни кор мекунад. метавонед ки аз ҳамин рақамҳо пурра маълумот шавад ки дар ин рақамҳошонам WhatsApp пайваст дорад ки аз ҳама хубаш дар рақамҳошон занг занем. марамат тамос гиред. дӯстони азиз агар шумо до ҳамин хел хонаи фурӯшӣ хонаи алишӣ замин квартира мошин ягон техника ягон чизое ки барои фурӯхтан барои рекламаи худатон доред барои фирматон марамат мо кади тамос гирем. мо дар видео оянда эълонда мегузорем. фақат хоҳиш ки лайк казанем фаромӯш накунем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо Instagram Facebook чиз дорем подписаш кунем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри бухта шаҳри қурғонтепа айбозори ҳуҷшариф ҳамагӣ 9 километр то хонара роҳ ай. байни килифи якум дуюм назди аэропорт. ҳамагӣ 7 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 5 дар хона кардагие ки якта калидор як кухни баня дурушта ду хонааш катор кардагие бадро монтаж дорад учучик часпондаги аст. полам дорад задаги аст ва боз барои дигар хонаошам камтар тахта ҳаста ки барои пол ёки пешу ақибош. шкатурушам аш тайёр 6 та трезаи пластикӣ 4 та дари пачкага ду дона дига трезаҳои байн як ҳамаз дига санги майда як ҳамаз дига қум шифр тахта барои ҳоҷатхона аловхона дорад. боз қариб ки 40 қопча мегӯяд сементам овардагӣ ҳаста мегӯяд 40 қопча аниқ ҳаста барои дигар маҳсулотҳои аловхона ҳоҷатхона. забори баланд ҳаста дӯстони азиз. оҳак 500 килои дига мегӯяд оҳак ҳаста. хоб об свечам пастияне ҳуҷҷатҳои хонам 100%. ҳай главни шикатур монтаж кардаги учучикама часпондаги фақат рангу бор трезаҳо дарош овардаги мечаспонен медоре зиндагӣ мекунем. сирошам мегӯяд пул дар кошта бо нархи арзону фурӯхтаси бо нархи 250 000 сомонӣ аст ки боз амирам муомила мекунад. 250 000 сомонӣ муомила дорад. якум рақамошон аст рақамҳои TCL Тоҷикистон кор мекунад ва дуюм рақамошон номери Россия аст ки нашам кор мекунад. дар ин рақамошонам WhatsApp пайваст доранд. ҳамаи шароитҳои хона муҳайё дар рӯзаи нав часпондаги аст. ҳуҷҷатҳои хона 100%.
این محصولات ساختمانی با تیمبولی که قطعش داشته بین و نرخ ارزان سراشنا زنگ زنه. میگذاریم با قسمی کوارتیره های فروشی. کوارتیره فروشی نوبتی است دوستان قرار دارد در شهر دوشنبه پایتخت در اسماعیل سامانی جای بهترین روبروی رستوران گفتگی است رستوران رومی. دو خانگی کوارتیر است برادران در دویم اوشینا قرار دارد 46 کوادرات متر. با آب سویت دویمی تامین است حاجتخانه بانیا آشخانه ремонтҳои замонави калидор термиз кондитсионер обшим ҳамаш дорад неки намедонам ки кадомша метиянд центр да мега соби ҷои беҳтарин мега рӯпарои ресторани румӣ хоб хай обшим ҷош хуба мега дӯстон бо дигар маълумотча хутон мегирем нархи квартира мега 388 бо кадоме ки мегирад арзонтара мешавад ҳамин хел нарха худашон мондиянд ду хонага дуи мошина 46 квадрати метр бо нархи 388 000 сомонӣ савдоша хайхтон занг зада кунем. ин ами рақамҳо аст кор мекунем. ин ам хали рақамае ки 990 кади номерои тоҷикистон аст бародаром натарсида метавонем занг занем маълумотоша гирем. ва хоҳиши дӯстона ва бародарӣ ҳамин ки лайкора фаромӯш накунем гузорем барое ки барои мо хеле муҳим аст лайк барои чие ки видеомо паҳн меша одамони хонахар соҳиби хона мешаванд. айлак мода дига ягон сум ягон чи фоида нест фақат барои видео паҳн шудан хоҳиш шумо мине ки падлиса кунед навори моро ва лайкора фаромӯш накунед дар комментира фикри худна ҳамаша нависед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст бародарон аз шаҳри бохтар аст ки шаҳри хурғонтепа не ки бародарон гуфтамонам ки квартира цакол яъне ки дар такхона духонага квартира ҳастад дар такхона мешавад цаколни квартира 45 квадрати метр доми нав астад об полни худ ремонтҳои замонавӣ кардагиае об свет дорад ошхона баня кухни евроремонт. хоб шаҳри бохтар гуфтага аст ориентир пеши мағозаи ёвар тец мешавад дӯстон яъне ки тецда ҳамашу ремонтҳои замонавӣ кардагия ҳуҷҷатош мегӯяд 100% канализатсия дорад пешаш дар мактаб мағоза хай ҳама чизои лозимӣ ҳастанд. обшум главни шумо фаҳмида гирем ки квартира якум ошина гӯё ҳисоб мехӯрад яъне ки нолавой этаж такхона баъд уже ай ин усу якум дуюм сеюм сар мешавад ин якум таги такшае нархаш мега 160 кадоме ки мегирад бо арзонтара мекунем. марамат мегад дар ами рақамошу на наистага мегафон тамос гирем срочно мегад пул алкошда арзонтар карда метием 160. дар комментара шумо хоҳиш кардам ки такхона чӣ хеле боша арзон бошад монед ина баъри шумо пешкашид мо видео кардем. марамат метавонем ки дига маълумотча гирем. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст бародарон хона меги коттеж меги хона обшим қарор дорад дар шаҳри душанбе райони фирдавсӣ поёни корвон роҳи масҷид қариб ки 1.5 сотиқ заминаи бардор қарахи документаи легирем яго аз 10 сотиқ заминаи 3 дархона кардагии тайёра 1 калидор хоб ошхона ҳаммом дута ҳоҷатхона дар дуруш ҳоҷатхона ҳам дар боло ҳам дар поён аст подвал дорад хоб ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст бадрон хай чӣ гӯём хона медорем фақат зиндагӣ мекунем то қассуми холия мегӯяд илтимос алиш намеша алиш пешкаш накунем кадоме ки сумкати мегӯяд арзонтар карда метием ки нархи хона 350 000 сомонӣ аст бо ҳамира муомила мекунанд. ин ҳами рақамошон аст кор мекунад кадом то ки дар кор бошад марамат тамос гирем ки поёни корвонда ҳама шароитош муҳайё аст. дӯстони азиз чӣ намуд реклама ки дошта бошам пешкаш кунед мо фурӯшда эълонда мегузорем. хоб дар имрӯза навори мо ҳами хона ва замин ё ки мисол квартира буд ки пешкаш кардам мо ҳамира видео кардем бо насиб боша видеои наваждат кардем то видеои оянда худо нигаҳбон.